бинандагони азиз, тавре ки мо бу шумо хубтар медонем, аллакай рафти омодагӣ ва корҳои саривақтӣ ҷиҳати амалӣ кардани нақшаҳои мушаххаси кумитаи тадорукот ва дастандаркорони шашумин мусобиқаи байналмилалии ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар макони баргузории мусобиқот қасри тенниси шафати варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо маром ҷараён дорад ва навакак ҳайати мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштангирӣ маълум гардид, ки дар миёни намояндагони 25 кишвари сайёра Тоҷикистонро чеҳраҳои асил муаррифӣ хоҳанд кард ва дар вазни то 65 кило ягона нафари чеҳраи саршинос Моллораҷаб Халифаев ва Суҳроб Боқиев маҳсуб меёбанд, ки инҳо аллакай ба ҳайати мунтахаб шомил ҳастанд ва Сарвар Абдушукуров, Муслимбек Каримов низ дуи дигар ҳайати Тоҷикистонро дар вазни 65 килограмм намояндагӣ хоҳанд кард, ки чоргонаи беҳтарини ҳамин вазн дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми раиси шаҳри Душанбе рӯзи 26 апрел ба майдон хоҳанд баромад. ва сухан дар бораи боз ҳам талош ва кӯшиши паҳлавонони Тоҷикистон дар вазни то 78 килограмм меравад, ки чемпионати мамлакат баргузор шуд. чеҳраҳои намоён аллакай маълум гардиданд. қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи самбо миёни ҷавонон Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов ва Раҳматуллобек Фарҳодов ва ҳамчунин Қоим Шукронов бо ҳамроҳии Абубакр Боқиев аллакай дар садри беҳтаринҳои Тоҷикистон дар ҳамин вазн қарор доранд ва умедвориҳои мухлисон ва дастандаркорон ҳам ба ин чеҳраҳо хеле зиёд аст. дар хусуси ҷоизадорон ва ғолибони мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, ки аллакай беҳтаринҳо муайян шуданд дар вазни то 95 килограмм, инҷо ҳам Исроил Раҳимов ва ҳам Улуғбек Раҳимов, ки муддаиён маҳсуб меёбанд, хеле ҳам мавқеи арзанда дар миёни паҳлавонони номовари Тоҷикистон дар ҳамин вазн ҷояшон маълум аст ва ба майдон омадани Кумроншоҳи Устопириён ин ҳам дар таърихи варзиши куштингирӣ баъди ҷаҳонӣ шуданаш бори аввал аст. 5 карат қаҳрамони ҷаҳон, 1 карат қаҳрамони ҷаҳон миёни ситораҳои самбои сайёра ва 2 карат қаҳрамони Осиё, барандаи ҷоизаҳои хеле ифтихории мусобиқоти Гран-при ва Гранд-слам дар ҷудо, баъди хотимаи сабқатҳои бонуфузи мусобиқоти сатҳии ҷаҳонӣ, Кумроншоҳи Устопириён боз ба куштини миллии тоҷикӣ баргашт, ки ин як падидаи нав ва ин ҳам як ангезаи дигарро миёни паҳлавонони шӯҳратдиёри 25 кишвари сайёра ба миён хоҳад овард ва итминони мо ҳам барои ҳунарнамоии ин чеҳра хеле зиёд аст. ва дар хусуси вазни ҷамъӣ 95 килограмм месазад гуфт, ки Шарифҷон Назриев ва ҳамчунин Шакар Маҳмад Мирмамадов муддаиёне маҳсуб меёбанд, ки на як бору ду бор, балки чандин дафъа рӯбарӯи якдигар рафтидан ва садрнишин ва беҳтаринҳои гаронвазнҳои мо маҳсуб меёбанд. Дадахон Қурбоналиев ва ҳамчунин Фирдавс Насимов аз шаҳри Кӯлоб ва Дадахон аз шаҳри Турсунзода барандагони медалҳои биринҷии чемпионати мамлакатанд ва тибқи дастуроти Кумитаи тадорукот ин чеҳраҳо дар шашумин мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе ҳунарнамоӣ хоҳанд кард ва шарафи варзиши аҷдодии моро дар миёни кишварҳои ширкатдошта дифоъ хоҳанд кард. ва ягона бонувоне, ки дар вазни то 70 килограмм нерӯсанҷӣ мекунанд аз Тоҷикистон, Ҷонона Назарова, Шоҳида Қаландарова, Фазилат Гулбоева маҳсуб меёбанд, ки инҳо аллакай ба ҳайати мунтахаби бонувон шомил ҳастанд ва акнун тезу тун ҷараён гирифтани марҳилаҳои тайёрӣ ва таваҷҷӯҳи алоҳидаи худи дастандаркорон, махсусан Федератсияи гӯштангирии Тоҷикистон барои мукаммал кардани ҳайати даста ва ҳунарнамоии онҳо дар ин мусобиқаи бонуфуз хеле зиёд аст. ба итминони оне, ки мо тавонем шарафи варзиши миллатро дар ин ҷо бештар дифоъ кунем ва ҷоизаи умумии ҳавасмандгардонии ин чеҳраҳо $110,000 амрикоиро ташкил медиҳад, ки ин барои паҳлавонон ва ҷоизадорон фикр мекунам, ки як қадами дигар, як таваҷҷӯҳи алоҳидаи раиси шаҳри Душанбе ва Федератсияи гӯштангирии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. иди ҳақиқии гӯштангириро мо рӯзи 26 апрел дар қасри тенниси шафати варзишгоҳи марказӣ хоҳем дид. албатта боз аз натоиҷ ва рӯйдодҳои саривақтии ин мусобиқот шуморо огоҳ мекунем ва ба умеди фардои музаффарият боварӣ дорем, ки мунтахаби мукаммали Тоҷикистон дар ин рақобатҳо
مهارت والا و هنر شایسته خود را نشان خواهد داد.